дуруд ба мухлисони варзиш ва мухлисони хоссаи барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсандам, рафтем. қазияи Роналдиньоро аллакай медонед. Дар Парагвай ӯ бародарашро барои истифодаи ҳуҷҷатҳои қалбакӣ боздошт карданд ва пас аз 8 соати бозпурсӣ ҷавоб доданд. Гуфта мешавад, ки дар натиҷаи кофтукоб аз ҷуздони Роналдиньо ҳуҷҷати қалбакӣ ёфта шуд. Роналдиньо гуфт, ки ин ҳуҷҷатро ӯ истифода намебарад ва ин ҳуҷҷат тӯҳфа аз як шахси қадрдон аст. Аз ин рӯ ман ҳар куҷо равам онро бо худ мегирам. Ба суханони Роналдиньо мақомот бовар накарданд ва гуфтанд, ки таҳқиқотро дар ин маврид идома медиҳем. Гуфтем, ки Роналдиньо дар шуъбаи ҳифзи ҳуқуқ 8 соат манъ шуд. Ҳама фикр карданд, ки дар шуъба бо ӯ муносибати бад мекунанд. Аммо аксҳо оҳиста оҳиста дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайдо шуд. Он ҷо зиёди вақтро аксгирӣ бо Роналдиньо аз ҷониби кормандони ҳифзи ҳуқуқ гирифтааст. Роналдиньо, ки яке аз шахсиятҳои бузурги дунё аст, бо ӯ чӣ хел муносибати бад мекунӣ? Намешавад. Як довари футбол аз Италия зери чархҳои қатора монду мурд. медонед барои чӣ? Барои он ки ҳамин довар аниқтараш Антонио Мартинеллио дар ҳабси хонагӣ қарор дошт. Тибқи хабарҳо гӯё ин доварро собиқ дӯстдухтараш ба полис хабар бурда, ки Антонио маро таҳдид мекунад. Аз ин рӯ мақомоти ҳифзи ҳуқуқ баъди чандин рӯзи таҳқиқот ба хулосае омаданд, ки ӯро ба ҳабси хонагӣ равона созанд. гуфта мешавад, ки довари мазкур қарори мақомотро риоя накард ва замоне ки кормандони полис ба сараш омаданд, ӯ гурехт. дар натиҷаи гурез аз полис ӯ ногаҳон ба раҳи оҳан баромад, ки қурбони садама гардид ва ҳамин тавр ҷони худро аз даст дод. аз ин рӯ дӯстон, эҳтиёт ними ҳаёт гуфтанд. Сардор Озмун, футболбози эронии дастаи Зенити Санкт-Петербург, зери таваҷҷӯҳи дастаи итолиёвии Наполи қарор гирифтааст. гуфта мешавад, ки истеъдоди футболбози эронӣ на танҳо Наполи, балки грандҳои дигари Аврупоро низ тасхир кардааст. дастаи Наполи мехоҳад мавсими оянда дастаро боз ҳам пурқувват намояд. аз ин хотир скаутҳои ин даста ба Санкт-Петербург рафтанд ва имкони даъвати футболбози 25-соларо таҳлил мекунанд. хотиррасон мекунем, ки Сардор Озмун аз дастаи Рубин ба Зенит бо нархи 12 миллион евро гузариш карда буд. Филиппе Каутиньо, футболбози дастаи Барселона, ки феълан тариқи иҷора дар дастаи Бавария Мюнхен фаъолият мебарад, шояд қурбони баргашти Неймар ба Барселона гардад. дастаи Бавария то ҳол тақдири Каутиньоро дар даста ҳал накардааст ва ҳеҷ чиз маълум нест, ки дастаи Бавария воқеан ин футболбозро мехарад ё не. аз ин рӯ дастаи Барс ба хулосае омадааст, ки агар дастаи Бавария Каутиньоро нагирад, пас тобистон ӯ ҳатман дар бартер бо Неймар ба ПСЖ меравад ва Неймар ба Каталония бармегардад. бовар кунед, ҳамин Каутиньо дар ҳаёташ ҳамин қадар хатогӣ кард, ки ба Барселона рафт. вагарна дар Ливерпул ӯ ҳоло ба кадом чизҳое ки ноил намешуд. хайр аз тақдир ҷои гурез нест. дарвозабони дастаи Манчестер Юнайтед Киран Охара, ки ба ҳайси футболбози иҷоравӣ дар Бертона бозӣ мекунад, бо сабаби газидани ҳариф аз 6 бозии дастааш маҳрум карда шуд. дар дидори дастаҳои Бертона ва Питербор, дарвозабони дастаи Бертона Киран Охара ҳангоми иҷроиши зарбаи ҷаримавӣ дасти яке аз футболбози ҳарифро мегазад. ба ҳама ин нигоҳ накарда, Киран Охара худро бегуноҳ меҳисобад. Асотсиатсияи футболи Англия ба хулосае омад, ки ин дарвозабонро аз 6 рақобати дастааш маҳрум сохта ва боз 2500 фунт стерлинг ҷарима намоянд. дастаи Ювентус ба сармураббии дастаи Реал Мадрид таваҷҷӯҳ зоҳир намудааст. дастаи Туринио омадааст, ки ба мутахассиси фаронсавӣ шартномаи 3 сола бо маблағи 8 миллион евро дар як мавсим пешниҳод кунад. хотиррасон мешавем, ки Зизу бо президенти Ювентус муносибати гарм доранд ва инчунин Зидан ҳам хоҳони дар Италия фаъолият карданро дорад. Туринио Зиданро сармураббии идеалӣ баҳри ғолиб шудан дар Лигаи Қаҳрамонҳо меҳисобанд. ёдовар мешавем, ки Зидан тӯли 5 мавсим аз соли 1996 то 2001 дар Ювентус ҳунарнамоӣ намудааст. нахустин бозии марҳилаи гурӯҳии ҷоми конфедератсияи футболи Осиё 2020 дар гурӯҳи Д бо иштироки ду дастаи Тоҷикистон, Истиқлол ва Хуҷанд бе иштироки мухлисон сурат мегирад. ба хотири беҳдошти саломатии мардум, вазорати тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон як қатор чоравиниҳоро дар ҳудуди мамлакат манъ кард. федератсияи футболи Тоҷикистон ҳам ин иқдомро ҷонибдорӣ карда қарор баровард, ки бозии байналмилалӣ бо иштироки ду дастаи кишвар бе иштироки мухлисон мегузарад. ҳаводорини футбол ин бозиро ба таври зинда тавассути шабакаҳои варзишии мамлакат, телевизиони варзиш ва футбол тамошо карда метавонанд. дидори дастаҳои 11 март соати 18 ба вақти Тоҷикистон гузаронида мешавад.
раҳбарияти премер-лигаи Англия бинобар сабаби хуруҷи коронавирус тасмим гирифтааст ки пеш аз оғози бозиҳо футболбозон аз дастфишурӣ бо доварон ва якдигар даст кашанд. Ин маҳдудият то лаҳзае ки табибон иҷозаи дастфишуриро надиҳанд идома меёбад. Ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.